блогерое ки ами кори хайр мекунанд як каса дастгирӣ мекунанд оиди ҳами ягон гуфтаниё дорӣ? кадом пранк видео мекунем чӣ кор мекунем намекунем аш мо дар кор надорем не ки мада маъқул нест ҳамин чиз Пранк то қаям молбозор мондаги якчанд кас гуфта буд лекин ман қабул накардам гуфтам айб мешавад ба он хотир намекунем ка аудитория ма бисёр ҳами чия барои муҳоҷироин ҳами нарх навои хонаву мошини замина дар канали ҳамнаво ман аввали сюрпризои зур дорум UGP ҷавлон абида каналында абоне будум бу кадар етер салом алайкум ба тамоми подписчикои канали UGP ҷавлон ва ба канали ҳамнаво ҳама каса сарбаланди хонаобод бошед. Имрӯз хостем бародарро таклиф кунем Алиакбара ва каме ҳамроҳш суҳбат кунем барои он ки айни ҳол канали ҳамин бародар қариб ки 218-219 ҳазор подписчик шидагиай ва ба фикрам дар байни блогеро якум серебряни значока ҳамин бародар гирифт. Табрикш карданем. мо ҳам раҳмат мегӯем ки моро даъват кардем. Салом алейкум ба ҳаматон ва ба подписчикои акаи ҷавлону подписчикои худам. Зинда бошед, ҳозир мебинем чӣ суҳбат мешавад. ҳай аввало мо ҳами аввали ҳами блогери Алиакбар фаҳмиданием ки ҳами чӣ идея шуд ки мақсад худат блогер шавию ва имрӯз то инахе дараҷара каналта хезонӣ. Рости гап ман вақтш дар мисол студент будам дар Турсия ҳамонҷо дар мисол кам бекор мемонем баъди дарсо як кас маслиҳат дод як бародар наздик мон ки мақсад дар ҳамин чиз сум исурса мешавад кор кардан ҳай гуфтум кубе мебинем хай дромаем регистратсия кам аввал як клипи ғарибӣ карда будам мисол ҳамонҷа худам гӯё рол бозӣ кардам ҳамон интерес нишид баъд хай ки дидем ки 300 000 тамошош кард яъне аввал ки 300 подписчик доштам хеле дошт баъд ура удалит кардам баъд клипам хеле суда гузаштем баъд ё гирифтам полни чизои хидмат задам мисол фикри ақидаи хидмат гуфтам аинда худам пеш мерам аввал камтар дилшикаста мешавем мисол кам тамошо мекунам 100 кас 200 кас лекин мо ура нигоҳ намекунем пеш мерем ҳамин скачоки якум мисол ҳаста ку ягон видеоро мепартои баъд ягон видеои яке мебини 10 000 подписчик омад 20 000 омад ҳамин якум видео дар ҳамин аввали сар кардани блогерит кадомиш буд ки мақсад яке давидан ё ки ту оста ба ҳамин дараҷаро омадӣ? Рости гап хеле ман яке ура нигоҳ намекунам оста рафтам мисол видеои Турсия кардам мисол хариду фурӯшу мисол нарх навои пояфзол чизи боша ҳамҷа видео кардам ай Турсия гуфтам ҳамин чиз дар кор ай бо хидмат ҳамин қатъи сару кор мегирам ҳамон хел оста рафтем да аввал 3 000 4 000 баъд 10 000 дидем ки хурсанд шудем баъд як 20 баъд 50 баъд 1 миллион ҳам дидем дигар давом додестем тоза ана масъалаи студентӣ дар Турсия мисол кадом факултет буд камтарак нашуд образования гап занем рости гап як сол падкурс турки хондам дар онҷа рафтам якум сол баъдан факултети забонҳо буд мисол тарҷумонӣ бо радио телевизион чанд факултет хондагим чанд қа таъриф кунам камае хай ғарибиро ҳаматон медонед шарт нест Турсия боша мисол чи ҳама дурай ватан кишидид мисол зиқ меша хай хулоса гап хондем то ҳозира хондестем мисол бо давом метем ҳамин кору фаъолияти хона ана дар Турсия чӣ хеле ки худат мисол блогерӣ дар онҷа сар шуд дар ҳамуҷа ҳам як блогери дига ҳам буд ӯ ҳам тоҷикай Ашуров 10 буд вақт каналаш мисол ягон хе пересикатсия карда буден вохӯрда буден ё медонисте ки ҳам хеле канал ҳаст набудам не ки навистагӣ будем чакчакаи будем рости гап вақт нашид ман ҳисоби студент будам мисол дарсо дака уҷада дарс сахтай ҳамин ҳисоб дигар вақти вохӯривӣ хеле надоштам хай доли шава мебинем ана масъалаи интернет дар Туркия мисол ягон мушкилӣ буда ҳамин интернет кате не интернет чӣ мушкилӣ ҳамин вайфай ҳар хонада вайфай 100% скорост мемонӣ дам мегирӣ дигар мегабайт намехарем ҳар моҳ 30-40 сомони хидмат мети дигар бе ҳичи ҳам видео мепартои скачат мекунӣ дигар ҳамаш зурае
ана блогерӣ дар хориҷа меги осона ё ки дар Тоҷикистон? дар хориҷа не, ман блогерӣ ман мехоҳам дар Тоҷикистон шавам, чунки дар Турсия мисол як ҷо мерай камеракунӣ куд ғамн метавонам. Иҷаш мумкин нест, иҷаш мумкин нест. Иҷа боша ватан ихта любой ҷуда медрои камеракунам мегирим бе парво. Дар Тоҷикистон буд моменте ки мисол ту сёмка кардестию тура қапидагиян гуфтагиян ки мисол ҳамиҷа мумкин нестай сёмка? Не, ман медунам бисёриҳо маро мешиносанд ки чизам наша, бисёриҳо мешиносанд, мегӯям ки хай ҳамиам барои фоидаи ҳам ватан монай, мисол ягон проблема нестай, медроем бухтунам тамошо мекунем, мисол музео мерем, қалъаи Ҳуздук рафтем, ҳамҷа дромем дромадани набудем, мисол ҳамуҷа гуфтанд ки хеле друниш намедроем, ай берем, гуфтам майли хаишам қабулай, баъд худшам омад ахир худмона муаррифӣ кардем. بعد مثال درومیم خودش با هم آجوشم نشون داد که ابزار در برای هر یکش ویدیوشم در کانال هستن. مقصد آزاده ایجاد خیلی فرات کامرا میکنیم پرتو. انا یکم سومه که ای یوتیوب سنیمات کردگی حسیات چه بود مقصد دلش ما همه چیز را موتیواسیون داده یا که البته موتیواسیون تا برای که میبینید مهنت خطایده مثلا میبینید یکی میبینی سوما دیگه خیلی میشه میگه به کمتر دیگه کار کن دیگه خیلی شد و هم خیلی داون دادن میگیری یکی زوره آدمایی که نه بلاگر میشن فکر میکنم که کاری زوره بود مومنتی که ای پشت همه بلاگری تو مقصد یگون گپی پست شنیدگی باشه اگه خیلی اگه ختمنا چند ساله دامی سوای یوتیوبی نه که چی نمود ویدیوی پارتوی اقرات داشتم گپی پرده هسته اینه که ما که باگون چه ویدیو آبراشنی یاتوه دیسوسو کاری نیستم ما را همش گپوی ناز می نیستم همشون در بوین رحمت میگم نه که خیلی بگوی چی نمی چیزایی که مثال تربیوی باشه چیزای پرنگ باشه چیزی باشه در رو حتما یک چی هست مثال داشتم هم خیلی گپوی قبله برای همی همشون همشون خودش میکنم که در کار نیستم خیلی برای که آدم‌ها اینا مهنت میکنن اما از قطعا مکه جالون بخوری که میشه یکی کجا ما خست مومن یا یکی کجا راه گم شد مقصد یعنی همش اسراف هم وقت میره مثلا بخاطر همین وقت هم شاید همین را نگاه کرده شما باید یا لایک هم دارن یا ندارن برای همین ویدیو در لایک کنه زور میشه لایک гап нестай. Хоб ана масъалаи дар Тоҷикистон хеле чизе худат медонӣ, ами блогерҳо бисёртар мехоҳанд пранк сиёмка кунанд. Ами худат мисол пранк дар канал ба фикрам ки надидам пранк, ами худат ҳами чиз да чӣ хел нигоҳ мекунӣ ҳами чиз ами пранк. Ман рости гап ба дигаро кор надорам, мақсад кадом пранк видео мекунем чӣ кор мекунем намекунем аш мо да кор надорам, не ки ман да маъқул нест ҳами чиз. Пранк мада умуман маъқул нестай, видеокунишам маъқулум нестай. ҳавас надорӣ? ҳавасм нестай. Бисёриҳо гуфтанд бика бане ки бо тарафдорое ки ман ҷа бо сарфест дорам медонӣ ку овоз метӣ. ҳамҷа бисёриҳош овоз додам, бо бисёриҳош гуфтанд нака акаки да канал намезем. Ара ман тарафдори пранк нестам. Ана биё тарафдори канали Ҳамнаво тарафдори чия бисёртар ака нашуд чи да худат чи маъқулай? дар ман мисол нами сайр гашт, ман якм влог снимат кардан нами зебогиҳои шаҳра, мисол ноҳияҳора, баъд мисол якчанд кашид хайр, мисол барои хайр видео кардам, бо видеои мисол ҷануба мемонем. ҳама тарафа видео мекунам ки мақсад чизи мехостагӣ ман мисол пранка намехоҳам, худат пранк мехоҳӣ, реп мехоҳӣ, ман ҳам чиза намехоҳам. Мисол ҳар кас ҳар хеле барои мада пранк намефора намекунам ки канали мада ҳама чизам ё ай мошин бозор сар карди то қай мол бозор мондаги якчанд кас гуфта буд, ки ман қабул накардам, гуфтам айб мешавад ба он хотир намекунам. Дигароша чӣ хоҳиш кардаган ай нами стройматериал сар карди то мошин бозор ҳаста то мехчара ман видео карди мондаги барои ҳамин подписчикон шумо дам тавсия метавонам ки амфели ҳамагуна бисёртар кунем. Гап нест, мо бира анализ карда мебуроем ва ки фикри ман якам барои ки бисёриҳо талаботаш ҳаст. мисол ҳастанд каналое ки ака чӣ хеле фарз кардем инама ягон канали нав мекушон номша
ягон мисол варзиш мемонам. Ма варзиша сабт када партифтам мегирам, лекин ҳам просмотр намегира. Ма да фикр мезанам, мегум биё як пранк сёмка кунем, ягон видеои партом ки ҳам просмотр гира. Ради хайп. Мисол бидан моментое ки ягона влог сёмка мекунем, хали ҳиссиёт мақсад да худам хали хислат ҳастай ки на ту влога сёмка карди, партофти, просмотр нагирифт, ҳамура дигар намекунӣ ёки ҳамун чиз маъқул аст. Барои просмотр не мисол. Ҳар кас дар хеле мисол як хел видео мисол кам просмотр мегира. Ку мисол на подписчикои ма 200,000 як хел вақт 5,000 10,000 мегира. Акай 10,000 кам нест ая. Мисол як хел вақт мешавам хеле не ки ма уже чӣ мешавам мегум ба ҳамин кора накунам. Чута нашидест. Нашидам. Барои ҳамин чизе ки ҳамин мебини талабот чиз зиёд ам да ма чӣ мекунам видео мекунам. Нами айни ҳол ози дар канали худат мисол аудиторията ту уже медонӣ ку? Ами айни ҳол аудиторият чӣ намуд роликҳора мисол талаб мекунанд? Ака аудитория ма бисёр ами чие барои муҳоҷирои нами нарх навои хонаву мошина замина баъд стройматериала баъд нархи ами инами чизои рӯзғора хеле чизода бисёр чӣ мекунанд. Не ки ма чизе ки партон подписчикҳо дастгирӣ мекунанд, тамошо мекунанд. Хеле мо рекламаи чӣ намегирем, хеле рекламаи дигарро мегирам. Ман хеле рекламао намегирам ба хотире ки мада намешавад. Чиз мада дар аудиторият мисол ҳамин чиз аудиторияда маъқул нест. Намешавам. Ман боварӣ дорам ки амра қабул намекунам. Мисол на дигарро ина мегиран рекламаора у чизи биган мекунанд ки ман медонам ки подписчикои ман чиза намехоҳанд намекунам. бояд ҳама вақт ҳамин одами блогер репер чизи бошам нигоҳ карда мисол подписчикҳо чӣ меган гапи ҳамора гирифтан дар кунам. Мегуфтан вақт шуда мисол 100,000 подписчик доштум, мегуфтан бра нарх стройматериал мерафтам мекардам. як хеле вақт мазоқ мекардам бача нахост стройматериал видео клип. Ма ба гап мардум намекунам. Мисол мақсад аудитория подписчикам чизи бига хоҳиш кунам абуначиём ҳамура мекунам, барои ки ҳамон мара тамошо мекунам, кучагиро немастам. Правильно. Иначе хеле ки мо вақташ да як чӣ доштем ку барнома навигатор подписчик мегуфт ака 46 лайк испечака 65 ба хотири мо мисол мерафтем худо ба шукр имрӯз камам боша но 63,000 уже задагиай рафтестай 63,000 не ки гуфтум ку ака мисол реп боша худ бисёр засоай репи не ки бо байни ам реп да метони ки дига мавзуъра хуш кунӣ зурай барои ки яки меброя ку поёну да меброя ам да меброя мақсад медроя тамошо мекунам маъқулш мешавад подписатсия мекунам як кас ам хеле бияхтиш мешавад 200,000 ам навора гузашти бура на ака ай назари худат мисол хеле ака афкус ахне спорят меган ҳар кас мисол фукус шар хеле ку ай назари худат инами ҳамчун тамошобин да ҳами канали UGP Ҷавлон чӣ намуд видеора мисол буроя таъмура то охирша метонӣ тамошо кунӣ. Ма худум тарафдори ҳами берунора мисол видео мекунам. Сайргашт не ки бисёр ҳами интересен чӣ нарх наво зурайда ҳами худум медонам тамошо мекунам. ин ози худум мошин бозор намезанам якчанд қашид дорум запис тайёра не ки намешам медонам аён кас медонам амро тамошо мекунам. Интересен ҳами чиз мардум да чӣ ҳами мисол ози муҳоҷиро бисёр дар Москва меран кор мекунанд миян мисол дар фикри чиян дар фикри мошин ҳамун ҷои план мекашанд чанд қасон кор кунам ҳамун видеоам зура ина дар коршам мерем рӯзи шанбе якшанбе мошин бозор мезанем планода буд чизи хубай мақсади талаботи ҳамин мардум бояд бикунем. ана масъалаи ҳами савдо гуфтию истусу ризқу рӯзгор мо дуюм канал дорем любой тема ана уҷада рости гап орд пешай моҳи шарифи рамазон партифта будем ва ина як у ҳафта дар бозори Меҳргон у ҳам нархи орду гӯшт ана о оиди ҳамухали роликҳо чӣ гуфтанӣ? ин ҳамура худат ина намедонӣ ки ман роликтра тамошо кардам раҳ давомем гуфтум ку хестаги просмотр мақсад тамошо мекунам хеле зура бояд бишава канал да и фарқ надорад ту мисол канала дреб дай ку мисол ура метонӣ ки ҳама тарафа кунӣ мисол проблема нест шарт нест дига канал кушоӣ не ки ҳамура метонӣ куш кунӣ бо зиёд чида мегира бо ҳамун да репои пешинатам тамошо канал мегиранд
акима ягон чи хеле чизи баланд нестем ки мақсад худда тавсия тинуне ки ба ҳар ҳол як хеле мисол блог и мардакам блогера мисол 219,000 и бадаҳанусуна шухи нест но хеле ҳар каса фикрша ва чӣ мекунӣ но худат анализ мекунӣ баъд далнеши кору борта пеш мебарӣ. хуб хеле ки бародаро тамошо кардесен суҳбати мо агар шумо да маъқул боша мо бо дальши кам тарафи дига суҳбат мекунем масъалаи далнеши плано дар канали ҳамнаво мухлисо чӣ навора интизор шаванд. дар канали ҳамнаво ман сюрпризои зур дорум мисол дар турсия будам пешаи иҷо омаданам видеоролико кардаги мондаgiм фақат вақт нест якам ора монтаж кунам монум ана видеои Истанбулак ҷое ки рафтагим ҷое ки дар телевизион мебинам сериалода ҳамҷо рафтаги видео кардагим масҷиди Султон Аҳмад дигар ҷош ҳамтай мости зурайку кинода аст ҳам моста айташ гузаштаги рафтагим да ба ҳам киштиам хел зур омаган интизор шавам беҳтарин видео бо айтоҷисонам видео ки эстам майда захира мемонам рафтанда мақсад устунда рафтем бо мепартем яхира мега ва ярӯз дар тоҷикистон ярӯз дар туркия неки мавора мемонам места баъд уҷа рафтам уҷа бо интернет созаем сол уҷа мепартам бо иҷа расидим бо вора мепартам хел мақсад видеороликои тени дорум иҷрат кунанда меша рӯзе ки на фарз кардем як дусе кас менависа та ғамд метия ё ки мега реклама кун ту мисол мегӯи хай бародар мебахшӣ ё вақт нест хай реклама худат медонӣ ки ами сумкате просто так ма ҳар як каса барои аудиториямда маъқул нест мисоло баъд менависанд эх ча гарини гирифтай амхали аста менависанд бояд хел вақт номером ама бисёр дар видео мемонам имома ки мақсад он чиша бинависам баъд чхеле акиви мекунӣ бисёр смс омаие баъд яхеша ҷавоб намети аққурат мекунад хай ҳамёшам бояд бифаҳманд ки мисол вақт надорад бо вақтешам мегӯм ки бачаҳо шид вақт ҷавобтон метам худам зангтон мезанам мисол барои ҳамин хеле дашном аққуратҳои қабле накунем лекин нормал боша гап мезанем суҳбат мекунем. масъалаи блогерое ки ами кори хайр мекунанд як каса дастгирӣ мекунанд оиди ҳамин ягон гуфтаниё дорӣ? видео ман худман мекунам камкам видео аста меброрум яхе вақт мисол худам дар ҳақиқат яхе вақт чӣ мешавандам мебром кадом бигам мезанам мерам хеле чӣ нест ман план надорам ки боядам кора бикунам лекин ами занг мезанам ака ба амҷара биё ман хеле вазъият дорам мегӯм ки то набинам ман намекунам хафа нашин мақсадира бояд бинам як бор барои ки фан хӯрдагӣ будам гуфтам хеле не ки дар ҳақиқат ҳам кор набуда баъд амин ҳисоб кадоми бига ози мерам мебинамаш якм баъд мерам видеош мекунам баъд мепартам яъне кори зураям кори хайра шояд ба ҳамон ягон чизи мусаббаб меша ягон кор намеша мисол ҳар чи сабаб шуданаш мумкина ами ютуб да мисол худат ягон видео мепартои ҳамаи ҳами плана графикат ё ки таваккалӣ мисол ягон хе видео ёфти партофти ё корбори зиндагӣ ҳастм мисол нақша мекашам ки наи рӯз ина видеора партофтам рӯзи дига ина видеора мепартам нақша дорум не ки хеле бугӯи соатча нигоҳ кунам кадом рӯз бизанам хеле нест ҳам видеом тайёра мезанам хеле барои просмотр бигирам рӯзи мисол шанбе бисёрум вақтам мепурсам ахира кай бизанем мисол як бор занам рӯзи шанбе ки то понтиш набуда гирифтам ҳам дига рӯзаи шавай задан мегирам яхе нигоҳ намекунам фаҳмам ҳами берун аз ютуб мисол ғайр аз ҳами ютуб блогерӣ дар ҳаёт худат бо мисол чӣ хеле кору бори зиндагӣ ягон кори давлат зиндагӣ گاهی وقت ترجمانی میکنم چیز زبان ترکی توجیکی اون در نقشه ممکن را ترجمه کنیم ممکنه تربیوی بعد با اینا که جالون قطعی میشون مسئلت کنیم اون پرانکی خیلی تربیوی یکی بسیار اک خویش کردن با خویش هم نبود با هم خاطر گفتم یک تمه کنیم با خاطر همون آدمایی که مثال خویش کردن خویش را رد نکنیم اگر کدام که در معقول نیست فکر نکنیم که معقول نشه ولی که خیلی به معنی نیست ایده یعنی که فایده شد با مردم هم خیلی کدنیم که بینیم چی میشه وقتی گفت که پرانک مثال خود در معقول نیست که شتو مردم درست نفهمه پرانک مثال هم پرانک میگن уже مردم میگن نه گفت که پرانک معقول نیست با پرانک مثال ویدیوی
тарбиявӣ кардани видеои тарбиявӣ пранки ки ҳамара не хеле не видеои тарбиявӣ мекунем ба хоҳиши ҳамон одамое ки мо дар видео мегиремш ба ҳам хоҳиши ҳамон мешавем. Мисол якта видео карда будам барои рӯзи парчам. Мисол духтарора ма 3-4 духтар будам онҷа. Мисол ҳамонора ма иҷозатшо нагирифтагим, не ки бо ба ҳамон чизи ҳамон гирифтагиам поёнда навистагиам ки ту чӣ ба духтарора видео кадаи ма ягон чиз ма беиҷозат дар канал намепартам. хо реклама боша, хо чизи боша видео мекунам, ҳамаш иҷозат дорад. Барои ҳамон махорат накунем беҳуда. барое ки ман духтарора мисол хеле хоҳиш мекунем, медонем берун дар як савол додан ҷавоб гирифтан хеле кори қинае, не ки ора мепурсӣ қинае. ман барои ҳамон иҷозат дорам. ки дар охир Али Акбар метавонӣ ба забони туркӣ бигӯӣ ки ба ҳамин канали ҳамин бародар подписатсия кунӣ? Метавонам, албатта ман тарҷумону мисол метавонам гуфтам. Мисол на UGP Ҷавлон Абиде каналында абоне будам. Бу кадар етер гап нест брат. аломат бошед. ба тамоми кору борот бурдбори хоно сарбаланд хонообод бошӣ то рӯзе ки дар ҳамин Тоҷикистони ҳамин душанбе даҳӣ ҳамин дар барои ту ҳуяй любое вақт биё ягон тарҷумонӣ мекунӣ, запис мекунӣ, ягон монтаж мекунӣ, ягон дизайн мекунӣ. ҳамин студия гӯё то рӯзе ки ҳастӣ дар ҳамин ихтиёр даҳӣ. баъд гуфтанем ки мисол дастгири якдигар бошем. гап нест. Мисол як кас як гап гуфт бояд гапро рад накунем. Мисол акай ҷавлон мара гуфт ки суҳбат гузарондан дар кор хестнома. ба ҳамин хел бояд мо якдигар дӯст бошем. Мисол мо дар Тобистон чанд блогерем, мисол як ҷо ҷамъ шудагӣ нестем. якум бор мисол чӣ хеле дар комментариҳо ус неолиби 2017 ба фикрам медонӣ навигатор Али Акбар навистагӣ буд ки оли ман ай Туркия миём Тоҷикистон ба суҳбат мегзаронем. ина гуфти гапҳо чанд сол гузашт. барои ҳамин гуфтанем ки бо як хеле ҷамъ шавем, суҳбат маслиҳат кунем. хуб зинда ва саломат бошем. дар канали ҳар подписатсия кунем. то видеои оянда худованд нигаҳбон. боше.